Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ина объекти навбатӣ. То охири навро тамошо кунед. Мебинед ки чӣ мешавад. Хона 55 квадрат. Иншалло ният дорем ки духонагаш кунем. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. подписчикои канали Таҷиксарой. Бо шумо ҳастам, устои Муҳаммад. Инак объекти навбатӣ. Хона 56 квадрат. Хона як хонага буд, ду хонагаш кардем. Мегзарем. Туалеташ. Термикс дар туалет. Анаш. Ванаш. Баробаро полностью душ кардагем. Инҷа мешуд ки оина кунем. Оинаш мақсад оли пока буҷет нест. Мерем далш. Инҷа залаш. Баробаро зали калон. Инҷа уже шона задем пай телевизор. Мерем далши. Инҷа як хонаи калони дига дошт. Ира мо чӣ кор кардем? Ира кухняу спальня кардем. Барамқа се хонага шид. услугаи мебелчик дар кор шуд. Бародаро мебелчикорам ина бачаҳои беҳтаринанд. Ҳамин тамоми закасои мара мебелему ҳамин бародаро мезананд. Беҳтарин мебелчиканд. Беҳтарин одамон нархи дасту дида мекунанд. Ана инҷа бародаро спальня шид. Спальня шид. Инҷа пока сум неста. Инҷа баъд ояндада иншаллоҳ диван мешавад. Кунскай бро специально ҷо мондаги унҷа зарядка мемонем, телефонта выключатель барои светильник. Ина бародаро. Инҷа ҷои кондитсионер. Ҷои кондитсионер. Бародаро бо як гапи дига ҳамин хона фурӯшия. Кадомида ки желани боша банависен. Мақсад номерошонро мемонам. торговаться мекунем. Ин ҳамин хонаст фурӯшия. Хонаи навай ана меҳнати ҳалол кардагем. Мақсад ягон чизи арзон задагӣ нест. Баъд тамоми санадаш ҳамаш гуфту гапу расход кардагем. Боқӣ дар амони Аллоҳ. Аллоҳи меҳрубон нигоҳбонтон. Дастгирии ҳаётон набуроин. Лайка бужихем бародаро.